сокинони ҷамоати деҳотӣ ба номи Мирзо Ризои шаҳри Ҳисор барои пешбурди рӯзгори хеш аз заминҳои назди ҳавлигӣ босамар истифода бурда дар таъмини аъзоёни оила бо маҳсулоти гуногуни озуқаворӣ саҳмгузорӣ менамоянд. дар баробари ин аҳолии ин ҷамоати деҳот дар қитъаҳои назди ҳавлигии худ зироатҳои мухталифро кишту парвариш намуда қисме аз ҳосили ба даст овардаашонро дар бозорҳои истеъмолӣ ба фурӯш мебароранд. аз ҷумлаи чунин сокинон аъзоёни оилаи Нарзуллоевҳо мебошанд, ки дар деҳаи ҳосилот зиндагӣ мекунанд. дар ихтиёри ин оила ғайр аз замини зери иншоот 201 замини назди ҳавлигӣ қарор дошта барои бароварда сохтани эҳтиёҷоти оилавӣ сабзавот аз ҷумла помидору бодиринг, булғориву боимҷонро парвариш мекунанд. ҳоло кӯчатҳои шинонидашуда ба ҳосил даромаданд ва ҳамарӯза барои эҳтиёҷоти оилавӣ аз маҳсулоти дар назди хонаашон истеҳсолшуда истифода мебаранд. 2 сотиқ замини назди ҳавлигӣ дорем. ҳамин 2 сотиқ замини назди ҳавлигӣ ҳамаи маҳсулотҳои барои хоҷагии худмон истифода мебурдагиро мо тайёр мекунем барои хоҷагии худмон. ҳамин ягон ваҷаб замина мо бекор намемонем. агар манам дар кор шуд бо барои фурӯхтан ё барои мисол ягон кори дигар мо рафта замин иҷора мегирем, мехарем аз хоҷагидоро, мегирем ба дар ҳамҷо картошкаю пиёзу тарбузу мана ҳамчун шумо худтон шоҳид ки мо тарбузам коридем, 2 гектар тарбуз дорем, тарбузам коридем. тарбуз ҳозир худо ба шукр ҳама сифати баланд қати мо тайёр карда буровардем. ҳар рӯза хӯрокамон дар пешамон тайёр, ба бозор саргардон намешавем, ба магазин саргардон намешавем. ҳама чизамон ҳаст, бодарин, помидор, картошка, пиёз, болгарски, ҳамин боимҷон, ҳама чизамон аз худомон ба худомон мебарояд аз 2 сотиқ замин. дар ин оила масъалаи самараноку оқилона истифода бурдани ҳар як ваҷаб замин дар мадди аввал қарор дошта аъзоёнаш барои истеъмоли ҳаррӯза ва захираи давраи тирамоҳу зимистон аз маҳсулоти дар хона истеҳсолшуда ҳар гуна афшураву мураббо ва хӯришҳо омода менамоянд. ин оила дар баробари истифодаи заминҳои назди ҳавлигӣ аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ба таври иҷоравӣ замин гирифта дар майдонҳои калон кишти полезӣ анҷом додаанд, ки ҳоло самараи нек ба бор овардааст ва маҳсули дасти хешро дар назди хонаашон ба фурӯш гузоштаанд. дар шароити кунунии болоравии нархҳои маҳсулоти озуқаворӣ дар бозорҳои истеъмолӣ истифодаи самараноку оқилонаи ҳар як қитъаи замини назди ҳавлигӣ аз манфиат холӣ нахоҳад буд. маҳз бо дарки баланди масъулияти истифодаи заминҳои назди ҳавлигӣ ҳар як сокини мамлакат метавонад ба ғанӣ гардонидани иқтисодиёти оилавӣ ва таъмини аъзоёни хонавода бо маҳсулоти хушсифату аз ҷиҳати экологӣ тоза ҳиссагузор бошад.